тамошобинони гиромӣ, ҳамаи дӯстдорон ва алоқамандони илмҳои дақиқ ва озмоишҳои шавқовар. Тавре ки шумо мушоҳида кардед, мо дар озмоишгоҳи барномаи таҷриба қарор дорем ва имрӯз ман беназир ба мисли ҳар вақта омодаам ки ба шумо як таҷрибаи бисёр ҳам ҷолибро нишон бидиҳам. Тамошобинони азиз, таҷрибаи имрӯзаи мо як таҷрибаи физикӣ мебошад. Он душвор нест, барои ҳамин шумо метавонед онро бе кӯмаки калонсолон иҷро кунед. маводи асосии таҷрибаи мо ин об мебошад. тавре ки шумо бо тамошои барномаҳои пештарам мушоҳида кардед, ман бисёртар кӯшиш мекунам ки ба шумо таҷрибаҳоеро нишон бидиҳам ки бо маводи дастрас иҷро шаванд, то ки шумо онҳоро анҷом бидиҳед. имрӯз низ маводи истифодабарии мо бисёр ҳам дастрас ва сода мебошад ва биёед ман шуморо бо онҳо шинос месозам. дар таҷрибаи имрӯза ба мо лозим аст об, зарфи пластикӣ, найчаҳо ва ширеши барқӣ. тамошобинони азиз, ҳамаи маводи лозимаро дар назратон омода созед ва биёед таҷрибаро ҳамроҳ иҷро мекунем. дар аввал мо зарфи пластикиро мегирем ва бо қайчи онро сурох мекунем. тамошобинони азиз, вақте ки шумо қайчиро истифода мебаред, ҳатман эҳтиёткор бошед. вале бачаҳои азиз, шумо метавонед зарфи пластикиро на фақат бо қайчи, балки бо ягон ашёи нуктез сурох кунед. ман аз қайчи истифода бурда, ана ҳамин хел зарфи пластикиро сурох мекунам. ана бачаҳои азиз, ман дар зарфи пластикӣ як сурох кардам. бубинед, сурохи мо калон нест. ман ин сурохро ба андозаи найчаҳо гирифтам. агар шумо найчаҳои калонтар истифода баред, шумо метавонед сурохро калонтар кунед. ман сурохро тавре ки гуфтам ба андозаи ана ҳамин найча гирифтам, то ки найча бубинед ба дохили зарфи пластикӣ дарояд. акнун ба мо лозим аст ки аз дохили сурох ҳаво набарояд. барои ин кор мо аз ширеши барқӣ истифода мебарем. тамошобинони азиз, ман пештар ширеши барқиро гарм кардам. акнун ҳозир бошад ҷойҳои холиро бо он пур мекунам. тамошобинони азиз, тавре ки ман гуфтам, ман ширеши барқиро пештар гарм кардам ва ана ҳамин хел ҷойҳои холиро бо он пур кардам. бояд мо тамоми ҷойи холиро бо ширеш пур кунем. зеро агар каме ҳам ҷойи холӣ монад, таҷрибаи мо анҷом намешавад. тамошобинони азиз, мо ширеши барқиро дигар истифода намебарем, онро як тараф мегузорем. қариб ҳама чиз омода шуд. акнун мо расидем ба лаҳзаи асосии таҷрибаамон. мо барои эҳтиёт як зарфро мегирем, онро ба рӯи миз мегузорем ва самти найчаро ба дохили зарф мекунем. акнун мо сарпӯши зарфро мегирем ва ба он об мерезем. тамошобинони азиз, барои тасаввуроти шумо ман пештар ба шумо мегӯям ки мо дар озмоиши имрӯза бояд ҷумаки об созем. яъне мо медонем ки ҷумаки об чӣ гуна аст. яъне ҷумаки об чӣ гуна аст? вақте ки мо дастаи онро боло мекунем, об мерезад, аммо вақте ки мо онро поён мекунем, об маҳкам мешавад. акнун мо кӯшиш мекунем ки ана ҳамин корро бо зарфи пластикӣ ва найча иҷро кунем. барои ин мо ба зарфи пластикӣ об мерезем.
احتیاطکارانه به ظرف پلاستیکی آب می‌ریزیم. тамошобинони азиз, пеш аз ин ба шумо мегӯям ки вақте ки мо обро то охир рехтем, мо бояд зуд сарпӯши онро маҳкам кунем. ана мо ба зарф об рехтем. бубинед, аз найча об мерезад, аммо тавре ки гуфтам, мо бояд сарпӯшро маҳкам кунем. ва бубинед, вақте ки мо сарпӯши зарфи пластикиро маҳкам мекунем, об дигар намерезад. акнун биёед боз мекушоем. боз об ба зарф мерезад. ва акнун боз маҳкам мекунем. об дигар намерезад. бачаҳо, ба шумо ҷолиб шуд? пас биёед барои хубтар мушоҳида кардан як бори дигар таҷрибаро иҷро мекунем. сарпӯшро каме боз мекунем. об мерезад. маҳкам мекунем. об намерезад. сарпӯшро мегирем. об мерезад. ва вақте ки мо мехоҳем сарпӯшро маҳкам мекунем, об низ дигар намерезад, яъне манъ мешавад. ана тамошобинони азиз, ман гуфтам ки дар ин таҷриба мо бояд ҷумаки об созем. дар ин ҷо аллакай шумо ҷумаки обро мушоҳида мекунед, яъне аз зарфи пластикӣ ба воситаи найча об мерезад. найча ин ҷо нақши ҷумакро мебозад, яъне мо ба ҳадафамон расидем. тавонистем аз зарфи пластикӣ ва як найча ҷумаки об созем. тамошобинони азиз, ана ҳамин буд таҷрибае ки ман мехостам имрӯз ба шумо нишон бидиҳам. дар ҳақиқат шумо мушоҳида кардед ки бо об мо метавонем таҷрибаҳои зиёди шавқоварро анҷом бидиҳем. акнун вақте ки мо таҷрибаро иҷро кардем, мо бояд сабаби ин таҷрибаро фаҳмем. хуб, сабаби ин таҷрибаро ҳозир мешунавем. бо диққат бошед. вақте ки найчаро ба зарфи пластикӣ насб карда гирди онро ширеш мекунем, дар вақти маҳкам будани сарпӯш об намерезад, зеро фишори беруни найча ба фишори дохили зарф баробар мешавад. ҳангоми боз кардани сарпӯш ба об, ғайр аз фишори гидростатикӣ, боз фишори атмосферӣ таъсир мерасонад. барои ҳамин он обро тела дода ба берун мебарорад. тамошобинони азиз, сабаби ин таҷрибаро низ фаҳмидем. умедворам ки ин таҷрибаи бисёр ҳам сода ва шавқовар ба шумо писанд омад ва шумо онро иҷро мекунед. бинандагони азиз, ин ҷо бошад ман бо шумо хайру хуш мекунам. маро дар барномаҳои ояндаи таҷриба бо озмоишҳои ҷолибу шавқовар мунтазир бошед. то барномаҳои оянда, хуш бошед.